ҷонуна ғафорзода яке аз олимони ҷавони муваффақ маҳсуб меёбад ки дар тӯли соли ҷорӣ дастовардҳояш хеле зиёд буданд. дар ин бобат зиёд ҳарф намезанем. биёед беҳтараш навори навбатиро бубинем. рӯи ин мизро дастовардҳои олими ҷавон, дорандаи ҷоизаи ба номи исмоили сомонӣ, ҷонуна ғафорзода оро додааст. натиҷаи заҳматҳояш буд ки тӯли сол дар чандин озмунҳои дохиливу хориҷӣ ширкат варзида, ҷои намоёнро ишғол кард. дар асоси мактуби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба ҳамкориҳои байналмилалӣ байни ҷумҳурии қазоқистон ҷиҳати нашри мақолаи беҳтарин дар маҷмӯаи кормандони илмӣ педагогӣ кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил озмуни омӯзгори беҳтарини соли 2022 эълон гардид. дар ин озмун камина бо мақолаи илмии худ иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гардидам. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат эмомалӣ раҳмон мерасонам ки моро дастгирӣ менамоянд. аз ин ҷост ки сафи олимони ҷавон зиёд шуда истодааст. ҷонуна ғафорзода соли сипарӣ гардида на танҳо дар озмуни омӯзгори беҳтарини соли 2022 балки дар чандин озмунҳои дигар ширкат варзида ғолибиятро ба даст овард. ӯ ҳамеша насиҳатҳои шодравон падарашро ҳалқа бар гӯш карда мекӯшад ба орзуҳое ки падари бузургвор нисбати духтараш дошт бирасад. ҳамеша аз паи ҷустуҷӯҳои навин аст. талош мекунад ба шогирдон низ бо усулҳои навин сабақ биомӯзад ва ҳар ончиро ки худ омӯхтааст ба шогирдонаш низ талқин мекунад. бовар бар он дорем ки дар соли 2023 низ дастовардҳояш зиёд мегарданд, зеро нақшаҳои бузургеро ба пеш гузоштааст. ба ӯ дар ин ҷода барору комронӣ мехоҳем. соли 2022 дар китоби зиндагии мо бо ҳарфҳои заррин навишта хоҳад шуд, зеро дар имсол дастовардҳо хеле зиёду назаррас буданд. таманно мекунем ки дар имсол ҳама орзуҳои шумо ҷомаи амал бипӯшанду ҷои онро орзуҳои навин бигиранд. ва албатта ки дар имсол муваффақиятҳо хеле зиёд мешаванд ва мо дар барномаҳо атрофи онҳо ба шумо маълумот медиҳем. шоду пирӯзу муваффақ бошед. хайр.